клуби футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд дар мусобиқаи Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2022 бар тими Копедак бо ҳисоби 1-0 ғалаба ба даст овард. Дар идомаи рақобатҳо клуби футболи Хуҷанд бо тими Дордои Қирғизистон рақобат кард. Барои аз гурӯҳ баромадан тими мунтахаби Хуҷандро мебояд бозиро бо ғалаба ё мусовӣ анҷом диҳад. Футболбозони ин тим тавонистанд бо натиҷаи мусовӣ аз гурӯҳ баромада роҳхати марҳилаи плей-оффи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро соҳиб гарданд. ҳамакнун тими мунтахаби Хуҷанд бо ғолиби гурӯҳи И дастаи суғдиёнаи Узбекистон рақобат хоҳад намуд. бозии мазкур дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. чунки шумо дуруст гуфтед, дар ҷоми АФК дар бозии гурӯҳӣ мо бо дастаи Копедаги Туркманистон ғалаба кардем ва бо дастаи Дордои Қирғизистон мусовӣ кардем ва роҳат гирифтем ба плей-офф. имрӯз дастаи футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд барои дар сатҳи баланд гузарондани бозӣ бо рақиби худ суғдиёнаи Узбекистон тамринҳои даставиро идома медиҳад. Алишер Баротов, бозингар аз дастаи клуби футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, зимни суҳбат оиди бозиҳои гузашта дар ин давр андешаҳои худро баён намуд. охирон бозии мо дар ҷоми Конфедератсияи Осиё бо дастаи Дордои Қирғизистон буд. бозӣ дуранг буд. ҳар ду тим мехостанд ки ғалабаро ба даст оранд, чунки ба ҳар даста ғалаба дар кор буд ва мо кӯшиш кардем ки як бозии хуб нишон диҳем ва албатта барои мо заруртар буд ки аз гурӯҳ бароем бо мусовӣ кардан мо аз гурӯҳ мебаромадем ва ин тавр ҳам шуд. ба ҳамон бачаҳо раҳмати худро мегӯям ки саҳми худро гузоштанд дар ин бозӣ ва мо ғалаба кардем. бо вуҷуди тарк намудани якчанд нафар футболбозони даста, имрӯз клуби футбол бовар дорад ки бозиро бо натиҷаи хуб ҷамъбаст мекунад. Сармураббии даста мегӯяд ки дар бозӣ байни дастаҳои суғдиёнаи Узбекистон ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд легионерҳо ҷалб карда шуданд. онҳо аз дастаҳои федератсияҳои клуби Русия, Узбекистон ба ҳисоб мераванд. ҳоло дар арафаи бастани шартнома қарор дорад. омодаги хуб аст, чунки мухлисо медонад якчанд бозингаро дастаро тарк карданд. Бозингарое ки ҳозир бо даста тамрин доранд, беғази Элчибек Рашидбеков, ин легионерҳо ҳастанд, чунки дар ин рамзанаи тобистона бозингарои дастаи тоҷик ҳамаш бо шартнома ҳастанд ва ба даста даъват кардани он бозингаро хеле мушкил аст. аз ҳамин сабаб мо дигар бозингарое ки ба даста даъват кардем, онҳо легионер ҳастанд аз ҷумҳурии Узбекистон, аз ҷумҳурии Россия. чунки гуфтам, вақте ки шартномаро бастем ба он бозингаро, албатта ба мухлисо эълон мекунем. имрӯз клуби футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бо рӯҳияи болида тамринҳои даставиро анҷом медиҳад. Сармураббии даста мегӯяд ки барои ғолибиятро ба даст овардан ҳанӯз 100% омода набуда, барои омӯзиш фурсат кифоягӣ мекунад. тамринҳои даста ҳамарӯза ҷараён дошта, сармураббӣ кӯшиш менамояд ки ҳеҷ мушкиле то бозӣ ба миён нахоҳад омад. албатта омадагии бозингаро ҳоле 100% нест. дар омадагии худ дар тамрино мо ҳам ба қувваи ҷисмониям аҳамият додистем ва аз ҷиҳати техника, тактика ҳамаи он чизҳоро мо вақт дорем ҳоле ва боварӣ дорем ки он вақте ки ба мо ҳаст мерасад ки мо бозингари худро, дастаи худро ба он натиҷое ки мо интизор ҳастем ба он тайёр кунем. Алишер Баротов, бозингар аз дастаи футболи Хуҷанд, аз тамринҳои даста ҳарф зада баён дошт ки мехоҳад боз дастгирӣ аз ҷониби мақомотҳои давлатӣ барои рушди футбол ва муаррифии кишвар дар арсаи байналмилалӣ зиёд гардад, зеро яке аз роҳҳои муаррифии кишвар ин футбол аст. барои бозиҳои оянда тимо тайёрии хубе дидааст. мехостем хубтар бошад, вале ба ҳамишам нигоҳ накарда бачаҳо худ тамрин карда истодаанд ва фикр мекунем ки як бозии хуб ва ҷолиб нишон медиҳем оянда. не мушкиле нест, вале мехостем ки боз ҳам сатҳи баландтар мешуд, бозингарои нағз ҷалб мешуданд ба даста ва як бозии хуб барои мухлисон нишон медиҳем. бобати ғалаба ба даст овардан сармураббии даста мегӯяд ки пешгӯӣ кардан ҳанӯз барвақт аст, аммо умед дорад ки бо ҷалби легионерҳо ва тамринҳои ҳамарӯза бо футболбозон бозии ҷолибро барои сокинону меҳмонон ва мухлисони дастаи футболи Хуҷанд нишон медиҳанд. рафти тамринҳои даста киҳо ба бозӣ ҷалб мешаванд, дар гузоришҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод.
таъкид ба ёдовар аст ки бозии марҳилаи плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи осиё миёни мунтахаби хуҷанди шаҳри хуҷанд ва суғдиёнаи ӯзбекистон санаи 17 август дар майдони 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.